дуруд ба бинандаи шабакаи баҳористон. барномаи навбатии ифтихорро аз шабакаи дӯстдоштаатон манзуратон мегардонем ва чун ҳамешагӣ дар ин барнома мо нафарони муваффақро даъват мекунем ва қаҳрамонони барномаи имрӯзаи мо аз барномаҳои гузашта ба кулли фарқ дорад. қаҳрамонони барномаи имрӯзаи мо нафароне ҳастанд, ки дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва ҳамзамон дар лоиҳаҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ ширкат намуданд ва баъд аз чанд лаҳза онҳоро ба шумо муаррифӣ мекунем. қаҳрамонони барномаи навбатии мо Маҳмуд Зуҳуров ва Меҳрдод Зуҳуров ду бародарон ҳастанд. Шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор. Ташаккури зиёд ки моро даъват кардед ба барномаи худатон. Беҳтарин, саломат бошед ва сараввал мехостем дар мавриди худатон маълумот медодед. Ман Зуҳуров Маҳмуд хонандаи синфи даҳуми мактаби байналмилалии президентӣ мебошам. Беҳтарин. Хуб, шумо? Ман Зуҳуров Меҳрдод хонандаи синфи 11-уми мактаби байналмилалии президентӣ мебошам. Хуб, шумо худатон махсусан мактаби байналмилалии президентиро интихоб намудед ё ки тавсияи падару модар буд? Ман худам ин мактабро ба падару модарам пешниҳод кардам ва онҳо пешниҳоди манро қабул карданд ки дар ин мактаб таҳсил кунам. Беҳтарин. Душвор нест таҳсил дар ин мактаб? Таҳсил кардан дар ин мактаб мушкил аст, аммо мо кӯшиш мекунем ки хуб ва аъло бихонем. Беҳтарин. Шумо? Ман ҳам худам ин мактабро ба падару модарам пешниҳод кардам ва онҳо пешниҳоди манро рад накарданд ва дар ин мактаб то ҳол таҳсил мекунем. Ташаккури зиёд. Хуб, акнун тамошобинони азиз мегузарем ба қисмати саволҳо ва мебинем ки қаҳрамонони имрӯзаи барномаи мо дар кадом олимпиада ва лоиҳаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат намуданд. Умедвор ҳастам ки суҳбати мо ба шумо низ писанд меояд. Хуб, сараввал мехостем аз Маҳмуд суол кунем ки шумо дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ спеллинг би иштирок намудед ва сазовори кадом мақом гаштед? Мақоми аввал, дуюм ё ки сеюм? Дар ин олимпиада ман соли 2017 иштирок кардам ва сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам. Мақомеро сазовор нагардидед, не? Хуб, чӣ гуна ки мо медонем, дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф меоранд. Хуб, рақибони шумо чӣ гуна буданд? Яъне аз шумо хубтару беҳтар бигӯем ки ҳунари худро нишон доданд? Ин якумин бор буд ки ман дар ин олимпиада иштирок кардам. таҷрибаи зиёд надоштам, аммо рақибонам хеле таҷриба доштанд. Барои ҳамин дар ин ҷо ягон ҷо сазовор нагаштам. Шумо роҳафтода нестед? Ман роҳафтода нестам, чунки дар дигар олимпиадаҳо сазовори ҷойҳо гаштам. Беҳтарин, саломат бошед. Меҳрдод, чӣ гуна ки мо медонем, шумо соли 2016 дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ спеллинг би шумо низ ширкат намудед ва мегуфтед ки ин олимпиада чӣ гуна пушти сар шуд ва ҷои чандумро гирифтед шумо? Соли 2016 дар ин олимпиадаи ҷумҳуриявӣ замбури донияк ширкат варзидам ва сазовори шоҳҷоиза гардидам. Ба шумо диплом доданд ё ки ягон мақоми ифтихорӣ доданд? Чӣ буд? Ба ман ҳам диплом доданд, ҳам дипломи шоҳҷоизавӣ доданд ва медали тилло. Медали тилло. Беҳтарин. Хуб, ва ин иштироки аввалини шумо буд ки сазовори чунин ҷо гаштед? Бале, ин якумин бор буд ки ман дар ин олимпиада ширкат варзидам ва хушбахтона сазовори шоҳҷоиза гардидам. Вақте ки шумо маротибаи аввал сазовори шоҳҷоиза гардидед, шуморо чӣ гуна эҳсосот фаро гирифт ва минбаъд чӣ гуна саъю талош кардед? Албатта ман хурсанд шудам ва илҳоми ман омад ва ман боз ҳам хубтару беҳтар кӯшиш намудам ки дар дигар олимпиадаҳо ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гардам. Беҳтарин, саломат бошед. Хуб, чӣ гуна ки мо медонем, Маҳмуд, шумо соли 2019 дар олимпиадаи ҷумҳуриявии ҳипо ки бахусус дар ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид, шумо ширкат намудед ва то ҷое ки мо медонем, ин олимпиада имкониятест барои нафаре ки мақоми аввалро мегирад ба олимпиадаи баъдӣ ки дар Италия баргузор мегардид бояд ширкат кунад. Хуб, шумо дар ин олимпиада кадом мақомро гирифтед ва сабаб чӣ буд ки шумо натавонистед ки ба Италия сафар кунед? Дар ин олимпиада ман бо бародарам иштирок кардем ва бародарам сазовори ҷои якум гардид, ман сазовори ҷои дуюм гаштам, аммо ба ман як хол камӣ кард ки ба Италия сафар кунам. Бародарам бошад бо холҳои бештар ба Италия сафар кард. Ва шумо сафар кардед, ин олимпиада чӣ гуна пушти сар шуд ва ҷои чандумро гирифтед? Соли 2019 ман дар олимпиадаи байналмилалии ҳипо ки дар шаҳри Лидо Деязолои Италия баргузор гардид ширкат варзидам, аммо аз сабаби на он қадар ҳам хуб таҷриба доштан сазовори ҷои ифтихорӣ гардидам ва ба ман
کمی خاله نرسید و از سبب اون که رقیبان من خیلی پرتجربه بودند و آنها یک چند مرتبه پیش از آن در این المپیاد اشتراک ورزیده بودند، بهتر و خوبتر شرکت ورزیدند و سزاوار جایها گردیدند. شما راه افتاده نیستید از اونی که مقامی رو به دست نآوردید؟ نه، من راه افتاده نیستم، زیرا این یکمین المپیاد بین المللی من بود و من در یکمین المپیاد خود سزاواری جای افتخاری گردیدم و بعد از اون در یک چند المپیاد بین المللی دیگر سزاواری جایهای نمایان گردیدم. خب چگونه که ما می‌دونیم شما غیر از اونه که در لایحه‌های سطح بین‌المللی در موضوعهای گوناگون شرکت نمودید، همزمان از فن زبان انگلیسی در المپیاد جمهوریوی شما شرکت نمودید. می‌خواستیم بفهمیم که از کدام منطقه‌های جمهوری تاجیکستان شرکت داشتند و در این المپیاد شما جای چندم رو به دست آوردید؟ من سال 2019 در المپیاد جمهوریوی از فن زبان انگلیسی که در مکتب ما مکتب بین پرزیدنتی برگزار گردید شرکت ورزیدم و فعالانه اشتراک نموده سزاوار جای سوم گردیدم و در این المپیاد جمهوریوی از تمام منطقه‌های جمهوری تاجیکستان طلبگان شرکت ورزیدند. خب با شما ما البته در آینده موفقیت رو تمنا داریم. تماشابینان عزیز یادداشت می‌شیم که واقعا هم هر نفری که دانش و ذکاوت دارد و هر نفری که می‌خواهد در این یا اون سمت موفق شود با تلاش و زحمت می‌تواند به موفقیت برسد و قهرمانان برنامه امروزه ما نه در یک سمت بلکه در چند ساحه توانستند که نتیجه های نظررس رو به دست آورند. سال نوبتی با محمود و محمود شما در المپیادی که در ایالات متحده آمریکا در شهر اسوگ شتات نیویورک دایر گردید در موضوع حفظ محیط زیست شرکت نمودید. خب می‌خواستیم بفهمیم که این لایحه پیشنهادی کی بود و شما چگونه توانستید که در این لایحه سطحی بین المللی شرکت کنید؟ این المپیاد سال 2019 هم برگزار گردیده بود. ما برای این المپیاد یک سال با استادم تیاری دیده بودیم و با آنها لایحه خود را پیشنهاد کردیم و آنها لایحه ما را قبول کردند. آنجا رفته در شهرک اسوگو شتاتی نیویورک ایالات متحده آمریکا که برگزار گردیده بود اشتراک کردیم و در آنجا سزاوار جای دوم گشتم. خب البته موضوع که حفظ محیط زیست بود و در اونجا شما چگونه درش کرده بودید؟ چی رو مثال آورده بودید؟ یک نوار ثبت کرده بودیم که در این موضوع بود درباره حفظ محیط زیست و آنها این نوار ما رو تماشا کردن و آنها پسند گردید و آنها با ما جای دوم را سزاوار دانستند. سزاوار دانستند. سلامت باشید. در این المپیاد از چند مملکت جهان اشتراک داشتند؟ در این المپیاد زیاده از 74 دولت جهان اشتراک میکردند و یکی از آنها این دولت ما بود تاجیکستان و جای یکم و سوم نصیب کدام دولت رو گردید؟ سزاوار جای اول خود امریکا بود و سزاوار جای سوم طلبگان چین، یعنی جمهوری مردمی چین. جمهوری مردمی چین. سلامت باشید. خب اینک بینندگان عزیز فکر میکنیم که البته نواری که قهرمانان برنامه ما ثبت کردن پیشنهاد کردن آماده است و اگر آماده باشد پس از کارگردان خواهش میکنیم که نوار منظوری بیننده شبکه بهارستان نماید و دوباره باز برمیگردیم و صحبت رو ادامه میدهیم. با ما باشید.
бинандагони азиз, шумо идомаи барномаи ифтихорро аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед ва меҳмонони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд наврасони муваффақ, Зуҳуров Маҳмуд ва Меҳрдод Зуҳуров. Шуморо бори дигар ба барномаи ифтихор хушомадед мегӯем. ва албатта дастовардҳои шумо хело ҳам беназир аст. Чӣ гуна ки шумо дар рӯи мизи мо зиёд аз ифтихорномаву диплому медалҳоро албатта мушоҳида намуда истодаед. хуб, мехоҳем аз дигар дастовардҳои шумо ҳарф бизанем. Чӣ гуна ки мо медонем, ҳардуи шумо дар давлати Корея дар олимпиадаи гурӯҳӣ ва дар шакли алоҳида ширкат намудед ва инам аз фанни география буд. Мехостем дар мавриди иштирокатон каме маълумот медодед. ман ва бародарам дар ин олимпиадаи байналмилалии заминшиносӣ соли 2019 ширкат варзидем ва аз байни 76 давлат ва зиёда аз 500 хонандагон фаъолона ширкат варзида бартариро ба даст оварда сазовори ҷои дуюм аз сатҳи гурӯҳӣ ва ман дар сатҳи алоҳида сазовори ҷои сеюм гардидам. хуб, шумо? ман ва бародарам дар ин олимпиада иштирок варзидем. Ин олимпиада мушкил буд, аммо мо кӯшиш кардем ва сазовори ҷои дуюм гаштем дар сатҳи гурӯҳӣ. ва ин якумин бор мебошад ки аз Тоҷикистон талабагон дар он ҷо рафта дар ин олимпиадаи ҷаҳонӣ иштирок мекунанд. бале, яъне шумо аввалин нафароне будед ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар чунин олимпиадаи сатҳи баланд, яъне байналмилалӣ ширкат намудед дар мавзӯи хуб аз фанни география дар мавзӯи замин ва сазовори ҷой гаштед. Ман албатта умедвор ҳастам ки минбаъд дар олимпиадаҳое ки шумо ширкат мекунед сазовори ҷойҳои намоён мегардед. аҳсан ба шумо, офарин. хуб, ва албатта ин ифтихори худи шумо, ифтихори падару модар ва Тоҷикистони азизи мо аст. вақте ки шумо дар олимпиада ва лоиҳаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ ширкат мекунед, андешаи падару модар нисбат ба иштироки шумо дар чунин олимпиадаҳо чӣ аст? падару модарамон дар бораи иштироки мо дар ин гуна олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ муносибатҳои мусбат доранд ва онҳо ҳастанд ки моро роҳбарӣ мекунанд ва ба мо пешниҳод мекунанд олимпиадаҳоро ки дар ин олимпиада рав иштирок кун, метавони ҷой гирифта. мақсад онҳо моро рӯҳбаланд месозанд ва мо ҳам бошем кӯшишу талош мекунем ки обрӯи падару модари худро дар байни ҷомеа баланд бардорем. шумо ки дар мактаби байналмилалӣ президентӣ таҳсил мекунед, хуб, дарсҳои ин мактаб аз дигар мактабҳо бо кадом хусусияту бо кадом методҳо фарқ мекунад? ҳамаи дарсҳои мо бо забони англисӣ гузаронида мешавад ва дар он ҷо бошад аз фанҳои дақиқ, аз биология, химия, физика мо як дарси назариявӣ дорем ва дарси дуюм дарси амалӣ аст ки мо ҳама чиро дар тарзи амалӣ мебинем. мо дарсҳои алоҳида баъди дарсҳои иловагӣ дорем ки онҳо танҳо барои ширкаткунандагони олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ мебошанд ки дар он бо мо муаллим ва муаллимаҳои гуногуни бо таҷриба дарс мегузаронанд то ин ки мо дар олимпиадаҳо ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гардем. Беҳтарин. ғайр аз дарсҳои назариявӣ ва ғайр аз корҳои амалие ки шумо дар мактаб мегузаронед, боз кадом машғулиятҳоро ба роҳ мемонед? Машғулиятҳои варзиширо албатта ман дар назар дорам. ғайр аз дарсҳое ки мо мехонем, боз дар он ҷо машғулиятҳои варзишӣ мебошанд, яъне футбол, баскетбол, боз шиноварӣ. дар он ҷо ҳам мо хеле фаъол мебошем, зеро варзиш гарави саломатист. саломат бошед, ташаккури зиёд. ва бинандагони азиз, воқеан ҳам ҳар нафаре ки кадом як самтро интихоб мекунад бо заҳмату кӯшишу талош ва бо омӯхтан метавонад ки натиҷаи назаррасро ба даст орад. ва мехостам соли дигарро ба Меҳрдод бидиҳам. хуб, соли дигар ба Меҳрдод чунин аст ки шумо дар мавзӯи суманак бар зидди бемории саратон ки ин олимпиадаи лоиҳавӣ буд ва дар Малайзия доир гардид, чӣ гуна ширкат намудед ва мехостем бифаҳмем ки ин бо тавсияе кӣ буд? ман дар олимпиадаи байналмилалии ихтироқорони ҷавон ки дар шаҳри Кедаҳи Малайзия соли 2019 баргузор гардид ширкат варзида бо лоиҳаи худ суманак бар зидди бемории саратон дар байни 55 давлат ва зиёда аз 400 хонанда ширкат варзида сазовори ҷои якум гаштам. хуб, ташаккури зиёд. ва шумо ба доварон ҳайати якамоне ки дар он ҷо буданд, шумо чӣ гуна исбот кардед ки воқеан ҳам суманак бар зидди бемории саратон аст?
мо як то суманак тайёр карда ба он шаҳри малайзия гирифта бурдем ва ба ҳайати ҳакамон мо ҳамаи маҳсулоте ки ба истифода бурда мешавад барои тайёр кардани суманак ба онҳо гуфтем ва нишон додем ки бо чӣ тайёр мешавад ва онҳо дар ҳақиқатан ҳам диданд ки чӣ маҳсулоте ки дар ин суманак истифода бурда мешавад ва чӣ минералҳо ва витаминҳое ки дар ин суманак ҳаст дар ҳақиқатан ҳам бар зидди бемории саратон аст ва дар ҳақиқатан метавонад шифо бидиҳад на танҳо ба суманак балки ба дигар бемориҳо ҳам. саломат бошед. Яъне шумо исбот карда тавонистед ки суманак бар зидди бемории саратон аст ва дар он ҷо мақоми чандумро ба даст овардед? аз сабаби он ки бемории саратон айни замон бемории глобалӣ мебошад, аз ин сабаб ба ин лоиҳаи мо баҳои баланд гузошта шуд ва аз ин ҷониб мо дар ин олимпиада сазовори ҷойи аввал гаштем. дар ин олимпиада аз байни 55 давлат мо фаъолона ширкат варзида бо лоиҳаи худ сазовори ҷойи аввал гардидем. Мо исбот кардем ки хӯроки миллии мо яъне суманак шифо ба бисёр бемориҳо ҳаст ва ман метавонам бигӯям ки на танҳо суманак балки бисёри хӯрокҳои миллии мо ба бисёри бемориҳо шифо аст ва танҳо исботкунии ин боқӣ мондааст. саломат бошед ва ман умедвор ҳастам ки дар олимпиада ва лоиҳаҳои сатҳи байналмилалие ки шумо минбаъд ширкат мекунед албатта исбот мекунед ки воқеан ҳам тоҷикистон як сарзамини пур аз мардуми заҳматкашу меҳнатдӯстанд ва дар оянда дар кадом олимпиадаҳо дар назар аст шумо бояд ширкат бикунед? дар оянда ман бо бародарам мехоҳам ки дар олимпиадаҳои дигар иштирок варзида сазовори ҷойҳои намоён шавем. беҳтарин. хуб, шумо чӣ андеша доред? ман ва бародарам кӯшиш мекунем ки аз ин ҳам беҳтар ба ин олимпиадаҳои байналмилалӣ тайёрӣ бинем ва дар дигар олимпиадаҳои байналмилалӣ ширкат варзида аз ин ҳам мақоми баландро гирифта парчами тоҷикистонамонро баланд бардорем. вақте ки шумо аз олимпиадаҳо бармегардед, шуморо дӯстону наздикон, умуман омӯзгорон ва нафароне ки воқеан ҳам шуморо медонанду мешиносанд чӣ гуна истиқбол мегиранд? албатта мо бо ҳамаи онҳо ҳамчун дӯст ҳастем ва дар синф ҳам ба якдигар кӯмак мекунем ва албатта вақте ки мо дар олимпиадаҳои байналмилалии сазовори ҷойи намоён мегардем ҳангоми баргаштан онҳо моро хеле хуб пешвоз мегиранд. На танҳо устодон, падару модар, балки дӯстонамон ҳам низ меоянд ва ғайр аз ин боз аз шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон, аз ҷониби Тоҷикистон, Баҳористон, Сафина ва Ҷаҳонамо низ омада моро пешвоз мегиранд ва аз мо мусоҳиба мегиранд ва боз ҳолате мешавад ки аз вазорати маориф намояндагони олимпиадаҳои байналмилалӣ омада аз мо мусоҳиба мегиранду ва аз мо мепурсанд ки ин олимпиада чӣ гуна гузашт. ин боиси он мегардад ки мо боз ҳам рӯҳбаланд гардем ва дар дигар олимпиадаҳои ҷумҳурiyявӣ ширкат варда сазовори ҷойҳои намоён гардем. ташаккури зиёд барои воқеан посухҳои самимӣ ва бинандагони азиз, инак мехоҳем тавсияи қаҳрамонони барномаро ба ҳамсолонашон ва махсусан ба нафароне ки ин лаҳза мо шуморо тариқи шабакаи Баҳористон тамошо намуда истоданд бишунавем. марамат. ман ба ҳамсолони худам тавсия медиҳам ки мактабро хуб хонанд ва номбардори Тоҷикистон дар дигар мамлакатҳо бошад. саломат бошед. ман ҳамчунин тавсияҳоро доданӣ ҳастам ва ман боз мехоҳам қайд бикунам ки чӣ тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфтаанд ҷавонон ояндаи миллатанд. ин ба мо илҳом медиҳад ки мо боз ҳам хубтару беҳтар хонем ва парчамбардори давлати Тоҷикистон гардем. саломат бошед. ташаккури зиёд барои оне ки даъвати моро пазируфтед ва ба барномаи мо меҳмон шудед. ҷаҳони сипос ба шумо ва дар оянда дар иштирокатон дар дигар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ муваффақиятро орзумандам. саломат бошед. хуб, бинандагони азиз, ин буд барномаи навбатии Ифтихор ки бо иштироки ду бародарон Зуҳуров Маҳмуд ва Зуҳуров Меҳрдод сурат гирифт ва умедворам ки суҳбати мо ба шумо писанд омад. агар шумо низ дар чунин олимпиадаҳои сатҳи гуногун ширкат намудед, пас телевизиони Баҳористон махсусан барномаи Ифтихор муаррифгари истеъдодҳои шумост. инҷо шумораи навбатии Ифтихор ба анҷом расид. то барномаи баъдӣ тан сиҳат ва хонаобод бошед. хайр.